ассалому алайкум дӯстон, шаб бахайр. Ин навор хеле муҳим аст, ба диққат гӯш кунед илтимос. Ман номам Бобоҷон Сафаров, ёки ба лақаби Бобоҷон ашудааш мешиносӣ. ҳамчун блогере ки миннат накунам тӯли чандин солҳо ба қадри имкон дар бари мардуми муҳоҷир дар ғарбӣ, хусусан дар Россия ҳастем. Агар дар сол хай дар моҳ бигем 50 кас ба ягон кӯмаке муроҷиат кунад, аввал аз худо, баъд аз мо сабаб шим кӯмак кунем. Аз 50 кас як нафаршам агар 10 рубли ирасӣ ёки як раҳнамоӣ, алҳамдулилла мегӯем. Хуб, чӣ гуфтанем? Масъала ҳамин мардуме ки гумшидагианд, кадме дар Тоҷикистон гум мешава марду бародаро, мусафед ягон хоҳаро, ё дар Россия боша масъалаи занҳо бисёр дурастараш гум мешаванд, ягон ҷо мераванд, муроҷиат кунем, ба қадри имкон кӯмак мекунем. ин мошенникар, ин дуздикар, ин ҳаромикар ҳамин масъалаҳоро ба мо муроҷиат накунед, барои ки ҳозир военни положение аст дар Россия. мана дураст фаҳмед, дураст гӯш кунед. военни положение ҳаст, военни вақти ҷанг аст. баъзе бародарое ки мо дар экран мемонем гумшидагӣ ҳастанд, ана да иҷа ҳаст. медонам ки баъзе бисёр бачаҳо пашти аз авлоди ҳар як нафар ҷанги Россия ва Украина рафтааст, ҷанг рафтагӣ ҳастанд. ман коршо надорам. мо ҳамёра дига лично ман дар худам ҷавоб гум экран бароварда наметавонем бародар и гумшидаи бародаро биёӣ, барои ки вазъият нохуб аст. паgar рӯз аз мо пурспорт карда мешава, чун чӣ ба бароварде шояд, яъне баъзе чизое ки дар экран гуфта наметавонем, яъне ки шахсое ки аллоҳ аҳли байтон каси бародаро акаҳотон гумшидагӣ ҳастанд, худованд ёфт шаванд, бароварда наметавонем, чӣ ба форма, чӣ беформа. паgar рӯз ҷавобгарӣ дорад дӯстон. мана дураст бифаҳмед, ман монда наметавонам. хай дар ягон стройка кор мекард 5-6 рӯз гумшида иёш маъалиш. аммо кадме ки шумо дидаву дуниста медонисе ки дар тирма ҳаст, яъне ки тирма шидаге ба гуноҳҳои гуногун, наркотики, одамкушӣ ё дуздӣ, хай ко инсон бехато намешавад. аз ӯ ҷанг рафтааст ёки аз ҳамиҷа контракт баста рафта бедарак аст. ин чизҳоро мо бароварда дига лично ман наметавонам, ман дар худам ҷавоб мегӯям. илтимос дар ҳамин масъала муроҷиат накунед. баъд ин масъалаи ин мошенник аст, ин ҳаромхӯр аст, ин бирориш, ҳамина мана муроҷиат накунед, чун мо бояд миллатмона фақат хубиёшона нишон диҳем. моро тамоми миллат ҳозир гӯш мекунад, аз ҳиндуш тамошокарагӣ то дигараш забони форсӣ, забони моро мефаҳманд. ман намехоҳам, ман ба қадри имкон ҳаракат мекунам, ну баъзе одам боша ну накунӣ. ман ба блогеро кор надорам, тавсия мана меки наброрӣ, чун ин последствия хуб надорад. ман аз номи худам гап задам, барои худам гап задам. мана дураст бифаҳмед, видеом деҳқониан хизмат мекунем, минат нашава. худованд маргу мурда ҳеҷ каса набинем, дар хизмат ҳастем, чи дар СВО мегзаранд, чи дар иҷа мегзаранд. мақсад просто бародаро ҳамин масъаларо наги мошенник пашенник, худо ҳидоят мекунад. барои чӣ гуфта истодам? мақомотҳои дахлдор ҳастанд. ман дина сторис карда будам, имрӯзам мегӯм, дар Тоҷикистон боша, мақсад чӣ қадар алҳамдулилло кумитаҳои амният бисёранд, номошон гуногун, ва дар Россия боша посолство ва консули Тоҷикистон аст, муроҷиат кунед. хуб, баъдан масъалаи чӣ гуфтаниям, агар ки кадме шаҳрванд бахусое ки авлодотон дар ҷанг бошанд, ба 117 занг мезани, 112 не Россия ки бошед, 117 занг мезани, ҳамуҷа мақсад мекард як гиҷош меги авлодта мегӯй, аҷдодта мегӯй, ном фамилията, ҳам хеле одам дар ҷанг аст ёки рафтагӣ аст, маълумоти пурра метиҳанд. ба ҳамин хотир мана дураст бифаҳмӣ, навор деҳқонӣ буд. ҳамин масъала дига мана наги бародаро ки яъне ки гап мешунавем, чун ҳамин худаш ҷанг бисёр нозукиё дорад, баъзе ҳолатҳое дорад ки моро фаҳмонданд ки ҳамин ҳолатҳош хатарноканд, ҳамин ҳолатҳош гуфтан шарт нест. мефаҳмам, иншаллоҳ бо ҷанг тамом шавад ба соқи саломат, иншаллоҳ бо дар хизматем. мана дураст бояд бифаҳмед. аллоҳ ҳамин барост ҳидоят кунад. ҳар ҷо боша эҳтиёт бошед. муҳоҷират ҳамин аст, эҳтиёт бошед. ба ҳар кор блогеро лезид накунед. мана дураст бифаҳмед. наги валлоҳ мана ягон кас угражат накардааст, ягон кас натарсондааст, аммо қонунҳоро шишта фаҳмонданд ки ин моментош хатар ба семияхта, ба зиндагита, ба аҳли байта мебиёяд. ба ҳамин хотир мана дураст бифаҳмед ки баъзе чизое ҳастанд ки
هر یک کسی که یک کار میکنه باید 4 تا شاهد داشته باشیم. ما نه شاهد داریم نه گپ خبر، نه این حرامخور، نه این دوست چقدر گپ خبر میکنیم در سری بعضی برادرای تاجیکی. یعنی که او آدم ما رو اکرانش برو آوردیم وای چیکار میکنه؟ وای میتونه پگه روز در زندگیش همین ویدیوها و صورتو خلل برسونن. با بعضی پدرها و مادرای فرزند دو میشه در اول بلاگری نبرو ای دستی بلاگر یگان کار نمیه بغیر این برآوردن شرمنده کردن. پگه تو فرزند از زن میتی، فرزند مقصد اویله دار میکنی و خسر خشتمان میاد زندگی ای جوره رفیق هیچ کس گر باورش نمیکنه. یا دوغ در این زندگیش میمونه. حرکت کنی مقامات و ملیسو هستن برورشو من حرکت میکنم نو حرکت میکنم اویسوسم نوروی کردگیم اودالی چون کنم. خداوند همه ما را هدایت کنه. السلام علیکم و رحمت الله. من در خودم جواب گفتم، برای خودم جواب گفتم و به هیچ کاری ندارم. من درست باید بفهمی. السلام علیکم.